ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. дар имрӯза навормон 15 та мошинҳои беҳтарини фурӯшӣ пешкаши шумо мегардад. барои ҳамин ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем дар канал ва фикри худро оиди мошинҳои фурӯшӣ дар комментария менависем. дӯстони азиз, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама буда дар болои экрантон, дар болои видео танҳо дар ватсапаш суратҳо ва маълумоти пуррая оиди мошинтон роӣ кунед. агар шумо мошин кофтеста бошед, дар комментарияи таги видео нависен чӣ хали мошин кофтестен, маълумоти пуррая тиен. навора то охира тамошо мекунем. бисёр бад гап намезанем, рафтем.